Салом дӯстон, шумо навистед ки чӣ хел пуловона мо аз сайтҳое ки кор кардем бигирем. Дар ин видео мо пуловона Али кашлоки WebMoney дар картаи Тоҷикистон мегирем. Ва барои ин мо бояд WebMoney кашлок дошта бошем. WebMoney кашлок регистратсия мекунем ва дар ҳамин сайт ҳозир медурем. Силкаш дар поёни видео мешавад. Ва ҳамин сайта дар омада ин ама 57 сомону 40 дирам мегирем. 7 вемезе мешавад 57 сомону 40 дирамаш. Ва ҳозир дар кашлоки мо мегзарад. Дар кашлок мегзарад ва ина поён да ина вемезе ин рақами ямо вемезеи кашлоки худмона менависем ва поёнишда номер банковски карта навистагиай. Ҳамин ҷои номер банковски карта дар рақами картамона менависем. Карта бояд виза боша, ама виза картаи визара ман истифода мебарам ва инҷа номери картамона менависем ва поёнишда ҷои банкҳо ҳастаин инҷа виберити списка ваш банк. Ман банки Эсхатара истифода мебарам ва инҷа банки Эсхатара ман интихоб мекунам ва шумо чӣ банке доред ҳам банки дар кори худтона интихоб мекунед. Ва инҷа подат встречную заявку. Ҳаминра интихоб мекунем. Вақте ҳаминра интихоб кардем, камтар ждат мекунем, баъд дертар бумода сообщение меояд. Ина подат заявкура ман интихоб кардам ва ҳозир чанд дақиқа пас бумода сообщение меояд ва бо ман далши бо видеора давом додан мегирам. Ва дар инҷа нависагиае ки Кайчхел ждете отправителя перевод на указателный ваш номер карты. Яъне ки ждат мекунем ки пула дар картаи мо бигзаронад. Ва ин омада сообщение омад ай WebMoney да медорам ва инҷа нависагиае ки здравствуйте, ваш контрагент подал заявку. Яъне ки сообщение нависай дар ҳамун сайт. Ва инам ссилкада медроем. Просмотр на странице нависагиае. Ҳамин ссилкада ки дуромадем бо моро ҳамун сайта нишон медиҳад. Ва ина мо дар ҳамин сайтем ва инҷа гуфтагиае ки напишите ваш номер которого привязан номер карта. Яъне ки номери телефонтона дар инҷа бинависед ки номери телефонтон дар картатон мисол привязка кардагиае ки ман дар ҳамун карта пул бигзаронам. Ва ина бо сообщение омада ва инҷа 57 сомон дар картаи мо гузаштак. Указаний вами карту просмотрите реквизит. Ва мо Эсхатада медорем проверка мекунем ва ина 55 сомону 12 дирам хай 2 сомон комиссия гирифта пул дар баланси мо гузаштак. ва обратно WebMoney да медроем. Ҳамун ссилкае ки буд ҳамун ссилкада ина ссилкаи охиронгӣ 57 сомону 40 дирам гузашта ссилкада переход мекунем ва поёнтар меоем. Инҷа поёнда ки омадем подтвердить получение перевода интихоб мекунем. Вақте ҳамин подтвердить кардем тамом пул дар баланси мо гузаштагиае. Тамом хел пул дар баланси мо мегзарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.